ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд навон мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсап имо экранбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастаи мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва, ҳастаи опелои хетчбек, опелои асраҷи, опелои седан ва опелои вектора ва ҳастаи дайво некси, тойота кемри д ва ҳастаи бмв фурӯшӣ ва дигар навъи мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон баҳри шумо яъне омода кардем ва пешкаштон мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 142 сомону 50 дирам. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони назди, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания хубро ба шумо тавсия метавонем ки грузоперевозка ака Ёқуб. ин ака таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва, Московская област ва территорияи МКАД омада худашон мегиранд аз ҷои Хобатон ва аз ҷои Коратон ва ба территорияи Тоҷикистон ба 25 та наҳояи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи шаҳрҳош оварда мерасонанд. инчунин мошинои майда доранд ки мошинои майда ки омада бори шуморо аз ҳамун ҷои кортонай, аз ҷои хонатонай худашон ҳамҷа кило кашида қабул мекунанд ва то пеши камтен, то пеши камаза худашон ба мошини майда оварда мерасонанд ва аз онҷа ҷамъ мешавад бор ва ба тариқи камаз ба Тоҷикистон сафар мекунанд. шаҳри Бохтар, Калхозобод, Данғара, Кулоб, Восе 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва ба территорияи шаҳрҳои Душанбе да шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва территорияи Ҳисор ва дигар тарафҳои Регар, дигар тарафҳош оварда мерасонанд. агар шумо аз номи канали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам ҳаст ки ҳар сешта ватсап имо дорам, маромад ба шумо тавсия метавонем ботона рӯй кунем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳаст ки срочная ай Москва. мошин Nissan. соли бароишаш 2006 сол, 34 бензини холӣ, объем мотори 1.6 литри простой экономни, коробка автоматаи сайстани мошини бадрон беҳтарин. мошин 4 таблонаи пачкаи зимни қатъи запаскаш, документош ҳастай, салон тозакай, кондитсионер электропакет, радной краска. мошин соза мегад, фақат мегири ҳай ки мошин хелаки да дасти як бародари тоҷик монда гаштагиай мошина мегад, срочно мефурӯша мегад, яъне ки пул дар кора ба Тоҷикистон намедонам ба киҷо мераванд, сум дар кора. нархи мошина мегад 335 000 рубл аст, боз муомилаи хуб дорад ва мошин дар Москва метро стратегино да қарор дошта. метро стратегино дар Москва обшим. хоб ин ами рақамҳои соҳибшона ки рақамҳои расмӣ ҳастанд ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон ҳам имо ҳам ватсап доранд. мошин номош Nissan Almero, ами хеле классикаи намҷа навистагиаст. номош 2006 сайстяни мега беҳтари идеални сайстяни балон пачка запаска документ дорад. мошина мега хайбина аст, пешбини бо савдо дорад. 35 рубл бо савдо дорад. кадом да ки маъқул аст маромад занг занем ва маълумоти пурраша аз худашон гирем, фақат илтимос харидории аниқ. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ки дар кузофи хетчбек, соли бароишаш 1995 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстани мошини бадрон беҳтарин. мошин 4 таблонаи 80%, краскаш сиёҳ, яъне краскаи радной худаш 100%. салон тоза, задагӣ пуштагӣ надорад, хадавои кадагӣ. мошин 4 диска молодежни находвай. нархи мошина мега 30 000 мегем, бо мегад камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочна мегад сум дар кора, ба хотири ҳамин сумош мега арзон фурӯхтаст, яъне ки сум дар кора. нархи мошин арзон аст. 95 сол, 300 000 чихолои нав задагӣ 30 000 дар Душанбе. рақамошон мегафона 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарин ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан, ин ҳамин рақамода занг занем ва маълумотша аз худашон гирем. балон ҳолати корӣ, радной краска, пӯшидагӣ варид ичхали чиё надора мега, бо занг занем қатчон суҳбат кунен, срочна ва срочна буда. мегзарем ба сеҳи мошини фурӯшӣ. BMW 5 аст бадрон ки BMW пятёрка серия, соли бароишаш 1997, 34 бензини холӣ, объем мотор 2.8 литр, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтарин. BMW 5 сайстани идеални ҳолаташ хуб аст. ҳуҷҷатош 6 моҳи дига ҳастай.
тонировкаш мегӯяд инашам ҳастай опшн, яъне ки қариб ки 1 сола мондагӣ астай. Ҳардаш ҳам тонировка ҳам ҳуҷҷат қариб ки 1 соли дига мегӯяд срок дорад. 4 та балон 70%, 4 диска хадавой соз кардагӣ астай. Мошин яъне турбоам дорад. алиш мешава мега ба ягон мошини камрасход боша мега алиш мекунем. нархи мошина мега 60 та мега бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин ҳами рақамҳо мегафоншона ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст доранд. BMW пятёрка 97 сор сайстяни зур, хоб нархи 60 та савдо мешавад ва тонировка ҳуҷҷат дорад. вариантҳои алишторам хай худатон мақсад ки пешниҳод карда ва мошинои камасраф боша мегӯяд мақсад ки алиш мекардя мошин девона бада маладёжне хай турбоам доштае. маравад дар рақамҳошон занг занед ва маълумот гирен ё ки дар WhatsApp имошонам кор мекунанд метавонен занг занен. баъд дӯстони азиз шумо дамагарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан агар бошад марамад сурат маълумот чорӣ кунем, мо рекламаш мекунем, лайкора фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳо падисаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F астай баъдро ки бо тага хетчбек астай ки 69 зур. соли барои 1996 дӯшвериш газ бензин авбио мотори 1.6 литри простой коробка механика сайстани мошин бадрон нахаду зур. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балонаи 80%, дискаҳои соз, салон тозак, раднои краскаи хали светои папирус, мошинча нахаду ABS ҳам дорад ва салоншам тозака, чихолои нав часпондагӣ. нархи мошина мега срочна мега 37 та мегем бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. нархи мошин мега 37 та савдои хуб мега ай назди мошин мекунем. якташ рақамҳои Билайн Толиксто ва дуюмаш рақамҳои Мегафон WhatsApp дора мошинча нахадаи маладёжи не фақат як тонировкаш мекунӣ мегири газ метии. кадоме ки мехара мега мошин дар шаҳри Бухтара мега омада аз пеш бинад мақсад ки муомила мекунем. ABS ҳуҷҷат, балон 80%, салон тозак, марамат. шахсоне ки мехарем метавонед занг зада бештар маълумота аз худашон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае ки Hyundai Sonata. соли барои 2010 сол астае ки сӯишфурӯш тоқа гази холия мега соҳибуш. авбио мотор 2.4 литра коробка автомата сайстани мошин мегад идеални сайстани мошин мегад ягон проблема надорад. кондиционер, электропакет, ҳамаи намуд комфортуш, диска ва балонша ҳолати корида ҳолати мошин мегад беҳтарин созае. нархи мошина мега 79 та мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе да 79 000 сомонӣ бадрон боз муомила доштае. кадоме даки ам хали Hyundai Sonata ки лозим бошад марамат занг занем ва маълумотои пурраша аз худашон гирен. баъд дӯстони азиз аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим ки бошад дар таги видеои мо нависед, мо мошинаи гуфтагии шуморо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. фақат навори моро лайк гузорӣ кунем ва агар имконият бошад силкаша дар имо, WhatsApp, Telegram дар кадом мақсад TikTok метавонед силкаша падисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F астае баъдро ки дар кузуфи седан соли барои 1996 сӯишфурӯш газ бензин авбио мотори 1.6 литр коробка механика сайстани мошин баъдро нахаду астае. мошин инам хали светои зелёни. хоб мошин мегад 4 та балон 80% астае. мошин мегад кондиционер дорад. хоб ягон мошини Astra-G мегад мақсад ки соли 2001 боша мегад алишам мекунем. болоиш мақсад ки сумете хай маслиҳат мекунем. ин мошин баъд нархи ҳамин мошини седани ҳозира нархш мега 36 та ягон сум муомила мекунам ва 1 сола ҳуҷҷатам мега дорад. 4 та балон 80% мошин хай инам хали сайстани нархи мошин 36 та кадом метавонем мехарем бо хай мақсад ки агар нашда бошад савдо метавонед савдо карда гирен. рақамҳошон Мегафон мошин дар Душанбе. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае ки Toyota Camry D. соли барои 2009 сол астае ки сӯишфурӯш бензини холӣ авбио мотор 3.5 литр коробка автомат сайстани мошин бадрон беҳтарин мошин астае. мошин мақсад ки CD салон опшн мақсад лифт кор мекунад, кондиционер, электропакет ва номерош падарка 4 диска 4 та балонаи 90% дорад. мошин мегад идеали сайстен ҳамаи намуд комфортура дорад. номерош мегад номерош 20 та қатиш падаркае. нархи мошина мега 120 та мегем бо арзон мекунем ва мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. свети сафед мошин мега тозакае.
120 кадоме ки мехарам мега омада аз пеш бинад. Агар маъқул шид бо савдо мешавад. Марамат рақамошо 918 кор мекунам, метавонем ки бештар маълумотро гирем ва навори моро то охираш тамошо кунед. лайкуро фаромӯш накунед, навора подлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаста ки Opel Astra J ҳаста баъдро ки дар кузови хечбек неки бетанировка. соли бори 1998 ҳаста ки 34 бензини холӣ, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, системи мошин мегад, нахад васа мошин, танировкач буд шудага ва нархи мошин 36 та, нархи ахирон шуда дига мегад ягон сум арзон намешавад. Дарошам ручной аст, ки электропакет нест. Дарош ручной, танировка буд шудаги, нархи ахирон 36 та, арзон намешавад дига. мошин дар Душанбе. кадом ида ки мақсад ки маъқул боша мегад, агар харидор боша на занг зана. балон шолати кори, радиои краска, салон хай боли мени, мошин мега созад. нархи ахирон 36 та. хай абиқа маълумот буд ба шумо расодем, кадом то ки мехаред маромад занг занед. мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаста ки Daewoo Nexi светои сервисти. соли бори 1994 ҳаста ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, системи мошин бадрон, нахадо мега соҳибуш. ҳуҷҷатҳои мега солона дорад мошин. мошин хеле хеле седа лакаш сӯхтагаса, як краскаш кирем бо зур меша. мошин мегад нархаш 10,000 сомон аст. агар ки савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо када гирен. 94 сол мошин дар территорияи Душанбе 10,000 сомонӣ, хай камтар, мақсад ки мелеч кор дорад. хоб кадом ида ки дар кор аст ки мақсад ки харидор ки боша, рақамошон аст мегафон, маромад занг занед ва маълумотро гирем ва навора то охираш тамошо кунед. фақат лайка фаромӯш накунед. навора дӯстони азиз, дар кадом сайт бинед подлисаш кунед, кадом маркаи мошине ки лозим ой нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаста баъдро ки бояд тега аста ки Opel Astra F дар кузови седан бо нархи арзон состоянии средний. соли бори 1993 ҳаста ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин хай обшин расход дорад. мошин краска талаб аст, ба якташ фарш шикастага аст, хай бо исусу камтар мелечовка кодрака чени чанд сомон намедорад, ки мошин ҳолати миёна ки расход дорад. нархи мошина мега 11,000 сомон аст баъдрон, бо камтар муомила мешавад ва мошин дар территорияи Душанбе намедонам дар куҷоша обшин адреса Душанбе наистага аст соҳибуш. хоб рақамошо мегафона пешаки мегуфтонад ки мошин баъдрон расход дорад, ки берасходи мошина намеша. обшин краска, балоншам средня ва мумкин дигар ҳуҷҷатшам набошад, мумкин ки кнен. хай кадом то агар ки ягон усто бошад, агар маъқултон бошад занг занед ва савдо када гирен, срочна суми холӣ мега соҳибуш. агар ки мақсад агар савдо нашуда бошад, савдо када метавонед гирен шавад. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видео оянда.